Tajikistan. Here is Muhammad, the human Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар Арабистони Саудӣ турнири UFC Fight Night баргузор гардид ки дар он варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов бо варзигар аз Австралия Каан Офли вохӯрд. Дар ин навор мо обзори ин муҳорибаро пешкаши шумо мекунем. Ана дар охири навор бошад мегӯем ки дар куҷо муҳорибаи пурраи онҳоро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд дороҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. Ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Бояд қайд кард ки ин муҳориба барои Наимов панҷум муҳориба дар ташкилоти UFC шуд. Ана барои Офли бошад аввалин муҳориба. Муҳорибаи онҳо дар вазни ним сабук, яъне 66 килограмм баргузор гардид ва аз 3 раунд иборат буд. Ва биёед мебинем ки ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом расид. Якум раунд оғоз шуд. Ҷангваро муҳорибаро эҳтиётона оғоз карданд ва баъди 1 дақиқа Офли зарбаи берун аз қоидаҳо зад ва ба Наимов танаффус дар кор шуд. Баъди танаффус муҳорибаро дар стойка идома доданд ва Офли фаъолтар менамоид. Дар дақиқаҳои охири раунд Муҳаммад дуюм рақам кор карда ба рақиб зарбаҳои дақиқ мезад. Ана дар охири раунд бошад рақибро ба нокдаун равон карда тавонист, аммо мутаассифона ӯро фавран шикаст дода натавонист. Ҳамин гуна якум раундро Муҳаммад гирифт. Дуюм раунд оғоз шуд ва Офли дуюм раундро фаъолона оғоз карда ба Муҳаммад ҳамла кард, лекин Муҳаммад ӯро дар назди сетка идора карда тавонист. Каан бошад фишор карданро идома дод ва ба Муҳаммад зарбаи сахт зада қариб буд ки Муҳаммадро ба нокдаун равон кунад, лекин Наимов худро ба даст гирифта тавонист. Дар мобайни раунд Муҳаммад текдаун гузаронид, лекин рақибро дар замин идора карда натавонист ва онҳо боқимондаи раундро дар стойка гузарониданд. Сеюм ва охирон раунд Офли якум рақам кор карда ба Муҳаммад фишор кард ва хост ки Наимовро ба замин афтонад, лекин мавқеи худро аз даст дод ва Муҳаммад бартариро ба дасти худ гирифта ба рақиб зарбаҳои сахт мезад. Баъдан Наимов пушти рақибро гирифта 2 дақиқа ӯро дар замин идора карда тавонист. Дар дақиқаҳои охир Офли ба по хеста тавонист ва боқимондаи раундро дар стойка гузарониданд. Ҳамин тариқ раунд ба анҷом расид ва сеюм раундро Наимов гирифт. Дар натиҷа Муҳаммад Наимов бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда мағлубияти худро маҳкам кард. Муҳаммад даста ва ҳамаи мухлисони тоҷикро табрик мегӯем. Муҳорибаи пурраи онҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описание ва дар якум комментария закрепид шуда. То наворҳои баъдӣ хонободу сарбаланд бошед.